бухориҳои обии манзили хуршеда баҳриддинова сокини ноҳияи Синои Душанбе тақрибан 20 соли ахир оби гармро надидааст. хуршеда устоди мактаб аст ва 23 сол инҷониб дар ин манзил зиндагӣ дорад. чанд маротиба ман гуфтам худам ки ҳамин чизо вай кунем каним дар кор нест, лекин шаҳварам ки одами вай буданд негуфтанд як рӯз бояд Тоҷикистон обод шаваду ин чиз вай ба мо оби гарм диҳад гуфтанд. аммо дар манзили ҳамроҳхон Амиров сокини дигари Душанбе солҳост ки ҷои бухориҳои обии шӯравиро бухориҳои барқии сохти чинӣ иваз кардааст. ҳамроҳхон аз роҳати бухориҳои обӣ таъриф мекунад, аммо мегӯяд дар ин муддати тӯлонӣ дигар бовар надошт ки дубора ба манзилаш оби гарм меояд. ин як маблағи ночиза ташкил мекунад. мисол чӣ мегӯянд батарея, батареое ки мо кандем амира мо ҳатман мекунем, чунки ин як бо сарфаи қувваи барқ ҳар моҳ дар зимистон 250 то 300 сомона ҳар оилаи агар вай боша калонтар боша агар барқ барои ин плитаҳои вай сарф мекунем. инра агар ба шарти мо барқарор кунем ҳамин обои гарма вайша гармидиша барқарор кунем батареяро як баробар ма боварӣ комил дорам ки як баробар ҳамин чиз мода сарфа мешавад. бар асоси як дастури шаҳрдории Душанбе бояд сокинони баландманзилҳо то оғози тирамоҳи соли ҷорӣ бухориҳои обии манзилҳояшонро дубора барқарор кунанд. зеро дар тӯли тақрибан 20 соли ахир аксари сокинони баландманзилҳои пойтахт ҳангоми таъмир бухориҳои обии сохти шӯравиро аз хонаҳояшон барчидаанд. дар байни мардумҳо ҳастанд шахсое ки нофаҳмӣ мекунанд, норӯзигӣ баён мекунанд ки масалан аз уҳдаи ин мо баромада наметавонем ё ки онҳо роҳи хуби ин оби гармро намефаҳманд, лекин мо онҳоро бояд тарзи фаҳмонда истодаем ки онҳо ба зудӣ фаҳмида истодаанд. хайр дар муддати 10-15 рӯз иншоалло ки мегӯянд соз мекунем, бартараф мекунем. тибқи яктар ширкати чиноии ТБА иваз кардани 18 километр қубурҳои бузурги интиқоли оби гарм дар се ноҳияи Сино, Исмоили Сомонӣ ва Шоҳмансури Душанберо рӯи даст гирифтааст. қарор аст то моҳи октябр ҳамаи шоҳқубурҳои се ноҳияи Душанбе аз нав карда шавад. дар марҳалаи аввал дар назар дошта шудааст шоҳқубурҳои асосӣ ва баъд аз он марҳилаи дуюм лоиҳаи дуюм ба пайваст намудани аҳолӣ ба шабакаи гармидорӣ. шаҳрдории Душанбе барои анҷоми марҳалаи дуввуми пайвастани манзили сокинон ба шабакаҳои гармидиҳӣ озмун эълон кардааст. қарор аст рӯзҳои наздик сармоягузорӣ ва ширкати иҷрогари ин тарҳ мушаххас шавад. аммо ба ҳар сурат таъмиру барқарорсозии шабакаҳои гармидиҳӣ дар дохили манзилҳо бар уҳдаи худи сокинон боқӣ мемонад.